дуздии маблағи пулӣ аз воситаҳои нақлиёт шеваи ҷиноятие аст ки мақомоти милитсия ба сокини 25-солаи шаҳри хуҷанд наимзода исмоил нисбат медиҳад. ҳаракатҳои ҷиноятӣ бо роҳи интихоби калид дар назди масҷидҳо сурат гирифтааст. зимни чорабинҳои оперативӣ гумонбаршуда ҳангоми содир намудани дуздии навбатӣ дар назди масҷиди ҷомеи нури исломи шаҳри хуҷанд дастгир шудааст. ҳарчанд аз касофати кирдори ба ҷомеа хавфнок шаҳрвандон зарар бинанд, дер ё зуд нафари баъдамолро беобрӯӣ дар пеш аст. мақомоти милитсияи шаҳри хуҷанд чеҳраи нафареро ошкор сохт, ки дар якчанд ҳолат дар назди масҷид дуздӣ содир намудааст. гумонбаршуда наимзода исмоил соли таваллудаш 1994 сокини шаҳри хуҷанд вақти адои намози ҷумъаро барои дуздиҳо муносиб ҳисобида бо роҳи интихоби калид вориди воситаи нақлиётӣ гардида нақдиданҳои пулиро тасарруф мекардааст, ки ҳангоми содир намудани чунин кирдор дар назди масҷиди ҷомеи нури ислом воқеъ дар маҳаллаи 20-уми шаҳри хуҷанд дастгир гардид. тарзу усули содир кардани ҷиноятҳо ин бо воситаи калиди сохта дарҳои танҳо автомошинои тамғаи опелро кушода аз дохилаш маблағҳои пулиро тасарруф карда, баъдан дарҳои автомошинаро боз маҳкам карда аз ҷои ҳодиса ғайб мезаданд. дар рафти чорабинҳои оперативии тафтишотӣ 6 далели дуздии гумонбаршуда исмоил наимзодаро мақомоти милитсия исбот намуд, ки 4 ҳолати он рӯзи намози ҷумъа дар назди масҷиди нури исломи шаҳри хуҷанд содир шудааст. чунончи санаи 19 апрел аз автомошинаи тамғаи опел комбо 3690 сомонӣ, худи ҳамон рӯз аз ҳамин гуна тамғаи воситаи нақлиёт 300 сомонӣ, санаи 26 апрел 1880 сомонӣ, аз дохили автомошинаи тамғаи дамас 3725 сомониро ҳангоме ки соҳибонашон ба адои намоз машғул буданд тасарруф мекунад. ду ҳолати дигар дар назди чойхона ва бозори ҳудуди шаҳри Бӯстон анҷом дода шудааст. фақат вақти ҷумъа мошинҳо бисёр мешуд, комбо бисёр мешуд. вақти комбо ҳай ман мекунам, дига мошин кушод наметавонам, фақат комбо мекушам. се мошин дузам, аякташ 3600 сомо, аякташ 300 сомо, аякташ телефон дуздам. гумонбаршуда исмоил наимзода 6 ҳолати дуздиро дар танҳоӣ содир намуда маҷмӯан ба шаҳрвандон наздик 15 000 сомонӣ зарар мерасонад, ки ба фарзияи оперативию тафтишотӣ шумораи ниҳоӣ нест. беосеб бо калид дарро кушодан услуби фарқкунандаи исмоил наимзода аст, ки барои чунин амал якчанд калиди опелро дар ихтиёр дошт ва бо истифода аз он ба осонӣ ба мақсад мерасид. аз рӯи ҳодиса бо моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст.